абдусалом одиназода эътироф кардааст ки ҳамлаҳои террористиро ташвиқ мекард. зубайдуллои розиқ узви 80-солаи риёсати олии ҳизби наҳсати исломии тоҷикистон аз ҳуҷраи ҷаримавии зиндон ШИЗО озод шуд. тоҷикистон дар тобистони соли 2022 дуввумин кишвари маъруфтарин барои сайёҳати рӯзҳо шуд. барои парвозҳои тобистона ба ӯзбекистон аз агентии федералии нақлиёти ҳавоии Русия ба миқдори рекордӣ дархост пешниҳод шудааст. абдусалом одиназода биохимики тоҷик ки то 2 соли қабл дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле фаъол буду якбора ғайб зад ва баъдан маълум шуд дар Австралия боздошт шуда эътироф кардааст ки ҳамлаҳои террористиро ташвиқ мекард. ба муҳаққиқи 54-солаи тоҷик ки дар донишгоҳҳои маъруфи ҷаҳон кор кардааст 6 соли зиндон таҳдид мекунад. тибқи иттилои вебсайти хабарии West Australian бо нақл аз қавли мақомоти ин кишвар одиназодаро яке аз хатарноктарин шахсиятҳо дар аёлат номида навиштааст ки ӯ аз феврали соли 2020 зери назорати мақомоти амниятии Австралия қарор гирифт ва 2 моҳ пас боздошт шуд. Полиси федералии Австралия дар натиҷаи кофтукови хонаи муҳаққиқи ифротишудаи тоҷик чанд дастгоҳи электрониро мусодира кардааст. баъди эътирофи абдусалом одиназода ба ин ки ба анҷоми амалҳои террористӣ даъват мекард, як додгоҳи австралиягии ғарбӣ аз парвандаи ӯ 2 иттиҳомро кам кардааст ки ҳоло ӯ дар 3 ҳолат барои қонуншиканӣ гумонбар дониста мешавад. West Australian менависад додгоҳи ин кишвар амалкардҳои одиназода аз январ то марти соли 2019-ро баррасӣ мекунад ва имкон дорад ҳукми ӯ моҳи оянда содир шавад. одиназода дар аввал аз ҳукумати Тоҷикистон интиқод мекард, аммо дертар ба интиқоди мухолифин пардохта буд ва аз раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон Муҳиддин Кабириву мудири пойгоҳи ислоҳ Муҳаммад Иқболи Садриддин бо шиддат интиқод мекард. зубайдуллои розиқ узви 80-солаи риёсати олии ҳизби наҳсати исломии тоҷикистон аз ҳуҷраи ҷаримавии зиндон ШИЗО озод шуда ба утоқи нигаҳдориаш баргардонида шудааст. қаблан расонаҳо хабар дода буданд зубайдуллои розиқ рӯзи 22 июл барои вайрон намудани низоми утоқе ки ба сар мебарад ба ШИЗО интиқол дода шуд ва 15 рӯз дар он ҷо хоҳад монд. як манбаи паём дар зиндони шаҳри Ваҳдат дертар гуфт ӯ аснои адои намози шаб дастгир шуда ҷазо гирифтааст. ҳусниддин Нидоев, як масъули ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон, рӯзи 1 август зимни нишасти хабарӣ гуфтааст дар пайи расонаӣ шудани хабари ба ҳуҷраи ҷаримавӣ интиқол ёфтани Зубайдуллои розиқ бо роҳбари маҳбаси шаҳри Ваҳдат телефонӣ суҳбат дошт. ба гуфтаи Нидоев рӯзи 31 июл Зубайдуллои розиқро аз ҳуҷраи ҷаримавӣ баровардаанд. масъулини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон гуфтанд онҳо низ аз расонаҳо огаҳ шуданд ки Зубайдуллои розиқ тартиботи дохилии маҳбасро вайрон намуда, аммо нагуфтанд кадом тартибот. тоҷикистон дар тобистони соли 2022 дуввумин кишвари маъруфтарин барои сайёҳати рӯзҳо шуд. дар ин бора маълумоти хадамоти таҳлилии сафарҳо ва сайёҳони Туту.ру шаҳодат медиҳад. ҳиссаи мусофироне ки ба ин хат сайр чипта харидорӣ карданд тақрибан 17.7% ташкил дод. нархи миёнаи чипта ба ҷумҳурӣ ба 10.1 рубл расид ки нисбат ба соли 2021 49% камтар аст. тавре ки аз рӯи хат дида мешавад дар тобистони соли ҷорӣ қирғизистон дар байни самтҳои ҳавоии Русия дар ҷои аввал қарор гирифт. барои истироҳат ба ин кишвар 17.9% мусофирон рафтанд. нархи чипта ба ин кишвар дар муқоиса бо соли 2021 21% афзуда ҳудуди 10.5 рублро ташкил додааст. ба 10 самти машҳуртарини ҳавои Гурҷистон, Исроил ва Туркия шомиланд. нархи чиптаҳо ба ин кишварҳо низ боло рафтааст. арзиши сафар ба Исроил махсусан хеле баланд шуда, нархи чипта дар муқоиса бо соли 2021 181% афзуда ба 42.9 рубл расид. рӯзҳо барои сафар ба Туркия ҳудуди 30,000 рубл пардохт мекунанд. нархи билетин хатсайри ҳавоӣ 139% гарон шудааст. нархи чиптаҳо ба Гурҷистон дар соли 2022 нисбат ба соли қабл 43% гарон шуда қариб 27,000 рублро ташкил дод. тақрибан 88% парвозҳо дар тобистони имсол дар дохили Русия ва 12% дар хориҷа анҷом дода мешаванд. қобили зикр аст ки қимати сафар дар ҳама самтҳои маъмул ба ҷуз аз Тоҷикистон, Қирғизистон ва Белорус боло меравад.
барои парвозҳои тобистона ба узбекистон аз агентии федералии нақлиёти ҳавоии русия ба миқдори рекордӣ дархост пешниҳод шудааст. ҳоло парвозҳо аз русия ба узбекистон 92 маротиба дар як ҳафта сурат мегиранд. баъди қабули дархост ба рейсҳои иловагӣ адади парвоз аз русия ба узбекистон дар як ҳафта то ба 128 адад мерасад. ширкати ҳавопаймоии Red Wings кӯшиш дорад хатсайрҳои худ аз русия ба узбекистонро 2 баробар зиёд кунад. ҳоло ҳавопаймоҳои ин кишвар ҳафтаи 2 маротиба ба Бухоро, Самарқанд ва Урганч парвоз мекунанд. ширкати ЮТР ва Аэрофлот ният дорад ки ҳафтаи 7 парвози дигар ба самти Узбекистон дошта бошанд. ширкати ҳавопаймоии Сибир то 14 парвози дигар ба Узбекистон дархост кардааст.